тамошобинони азиз, гӯшаи мо гӯшаи муҳоҷират аст ва аз рӯзгору аз рӯзу ниёзи занҳои муҳоҷир мо барои шумо дӯстони азиз қисса хоҳем кард. Ин зане ки шумо дар навор мебинед, шавҳараш 10 сол боз дар Русия қарор дорад ва ин оиларо бо 2 фарзанд партофта бо оимҳои урус айшу ишрат дорад ва аз ҳамсару фарзандони худ ба фаромӯшӣ бурдааст. солиёни зиёдест ки Салима Ҳалима ба роҳи шавҳарашро мепояд. Тоҷиддин пеш аз тӯи худро ҳамчун сағираи бекасу кӯй муаррифӣ карда буд ва дили Салима ба ҳоли ӯ сӯхта, риштаи тақдирашро бо ин ҷавони ношинос пайваст. онҳо дар ноҳияи рӯдакӣ расман аз қайди ақди никоҳ гузаштанд. пас аз ин Тоҷиддин Салимаро ҳамроҳи худ ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия бурд. зану шавҳар якҷоя кор карда аробаи зиндагиро баробар мекашиданд. баъди он ки Салима ҳомиладор шуд, Тоҷиддин ӯро ба Тоҷикистон ба назди падару модараш фиристод. шавҳараш ваъда дода буд ки тез-тез пул мефиристад ва мудом аз ҳолу аҳволаш бохабар шуда меистад, аммо писараш Билолҷон 10 сола шуда бошад ҳам то ҳол Салима на як тиб пули шавҳарашро дидаасту на аз зинда ё мурда буданаш хабар дорад. Салима аз ночорӣ дегдонҳоро гардонда ошхонаи модарашро ба манзили зисти худ табдил додааст. инак 10 сол мешавад ки ӯ ҳамроҳи 2 писари падардори бепадараш дар ин хонаи сангин ки ягон шароит надорад зиндагӣ мекунад. Салима мегӯяд шавҳараш дар асл бекас набуда падару модар, хоҳару бародарони зиёде доштааст, аммо онҳо ягон бор дарашро куфта аз ҳоли ӯ ва фарзандонаш пурсон намешаванд. ман Ҳалима ва Салима Қобиловна. ман дар муддати 10 сол аст ки дар хонаи падару модарам зиндагӣ мекунам. Сабаб дар чи аст? Шумо шавҳар надоред? шавҳарам ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта муддати 10 сол аст ки наомадааст, на хат асту на хабар. ману фарзандамро нигоҳубин намекунад. вақте ки мо никоҳ барқарор кардем, дар ин ноҳияи рӯдакӣ закс кардем ва баъд манро гирифта бо ҳамроҳ ба муҳоҷирати меҳнатӣ бурд. ба муддати 8 моҳ дукаса кор кардем. ман ҳомиладор шудам, омадам. писарам 7 моҳа 8 моҳа шуд, як бор омад, гуфт ки мебарам шуморо якҷо. ҳамин қати рафт, дигар барнагашт. тамоман ман тӯли 10 сол мешуд, ман бачама худам танҳо, модари танҳо нигоҳубин мекунам. ягон ҷо на ёрдам, на хат, на хабар, на ҳеҷ чи. на занг мезанад, на мепурсад, на чӣ мекунад, на ҳеҷ чи. шумо аз пеши шавҳар худатон майли ба Тоҷикистон омадан кардед ё ин ки бо хоҳиши шавҳаратон? вақте ки ман ҳомиладор моҳи 7 будам, дигар кор кардам намешид, истодаам намешид. шумо оҷо кор мекардед? Чӣ коратон? мебелнида кор мекардем, дукаса кор мекардем ки хона харем. баъд ман омадам, ваям баъде ки 7 моҳа ки шуд, омад, гуфт ки мебарам, ҳамроҳ мебарам. ҳамин қати ҳамаро тайёр кардем, гуфтем мерем, гум шуд, рафт, ҳамон қати гумшудагиш наомад, таомад. ягон то имрӯз ягон сабабаша намефаҳмед? не, як-ду бор фаҳмидем ки гуфтанд ки занг гирифтагиеда ҳонҷа. на занг мезанад, на телефон мекунад, на пул рӯй мекунад, на ягон чӣ намепурсад. ному насаби шавҳаратон? ному насаби шавҳарам Раҳимов Тоҷиддин Идихоҷаевич. чанд сол аст? 41 сола чини худам. баъди ба ватан баргаштан ба хонаи хусурхушноматон рафтед? не, ман кӯшиш кардам чанд борам, баъд фаҳмидам ки хеле одамои вай будиян, ҷангара будиян, мезанем, гуфтиян набиёяд, чӣ хеле ки бачам вай карда набиёяд, набиёра худаш нигоҳубин кунад, худаш занг гирифта, худаш нигоҳ кунад. дигар нарафтам. вақте шумо аз Русия, яъне ҳомиладор будед, ба ватан омадед, падару модаратон шуморо дар хона чӣ гуна қабул карданд? вақте ки Русия ҳомиладор омадам, падару модарам гуфт кошки намеомадӣ, ҳамонҷа меистодӣ. вақте ки таваллуд кардам, мана ҳеҷ кад дастгирӣ накард. бо фарзандам дар кӯча гаштам, квартирам дадам, дар Оҷинзободам истодам. даже фарзанд ма як зана гуфт дар Оҷинзобод ки биё ман дар те нигоҳ карда наметонӣ. вақт кӯдакам 1 сола дар дастам буд. не ки ман дилам нашид, фарзандам буд, гуфт ки те ман нигоҳ мекунам, баъд калонтар шава мегирӣ. ман дилам нашидам, фарзанди ҳавай дар ти нигоҳ кардам, азоб кашидам, ҳавая калон кардам. ман ози фарзанди ман 10 сола шуд, ҳеҷ ёрдам нест дар ягон ҷо. шавҳаратон фаҳмид ки шумо писар таваллуд кардед? фаҳмида буд, омада буд, 1 сола буд ё 7 моҳа буд, омада буд, мебарам гуфт. фиреб кард, ҳамон қати рафтагиш тамоман наомад, на телефон мекунад, на мепурсад, на ҳеҷ. писаратон 10 сола шудааст. симои падарашро ба ёд дорад? не, дар як телефон
сураташ бо телефонда ҳам телефон гум шид дига ҳичи намондагӣ монда Яъне ягон падарашро намешинед? не ҳамина ман то худам калон кардагим азоб кашида ҳамин рамазон 15 рӯз ман рӯза гирифтам киш намондам ҳеҷ ҷо нарафтам ҳеҷ кадам муроҷиат накардам ай худо талаб кардам талбандагӣ мекардед? не ягон бор накардам дар ҳамин 10 сол кӯшиши ба Русия рафтану шавҳартонро пайдо кардан накардед? яду бор кардам адресша намедонистам мерафтам намеёфтам охир шумо дар он ҷо кор карда будед, дида будед? кор карда будам ва дар як ҷангал буд намедонистам ан ҷо намешид биромада тамоман берун бурои хелгар як ҷангал буд ҷои хеле чӣ намедонистам ман оҷимзобод рафта будам хешошковкам хезан рус гирифтагиеда унҷо фарзанд ҳам дорад? фарзандам уфдор намедонам дига дурӯғҳои роста инша ман ба чашми худам надидам бовар намекунам намедонам ягон хеси қариб ва ақрабо шумо ба кӯмак мекунанд? не ягон кас на ёрдам мекунад на ҳеҷ аз ҳама кас муҳимаш шумо ба намекунад ҷамоат ё ки ба ягон раиси маҳалла муроҷиат кардед ки ба шумо замин ҷудо кунад? кардем як 10 бор зиёд рафтагем муроҷиат кардем ҳамин аҳвола чанд бор омада дидагиям ҳамин раис ваъда додагия ки мекунем на замин метим на ёрдам мекунем ҳеҷ ягон чизша кадаги нест ягон чизша кӯмакпулӣ ҳам намекунанд? не ягон аз чиз шахри кадаги нест мактаб ба фарзандатон кӯмакпулӣ мекунанд? не аз муҳоҷироне ки айни ҳол шуморо тамошо намуда истодаанд ва дар Русия қарор доранд чӣ хоҳиш доред? ай муҳоҷирон хоҳиш дорам ки агар ҳамин шавҳари ман дар муҳоҷират ё зинда буданш агар донанд фамилияш Раҳимов Тоҷиддин Иди Хуҷаевич фарзанди вай 10 сола аст на нигоҳубин мекунанд ҳеҷ касоне ки мешиносанд ҳамин одама ба ман кӯмак расонанд ки ҳамин падари ҳамин фарзанди ман зинда аст фарзанд гап занед? номи фарзандам Билолҷон вай худаш ҳамин нома монда рафтаги ҳамин фарзандам 10 сола дар синфи 4 мехона ҳозир ман Билолҷон раҳи шавҳарамро интизорем то ҳол не ки зинда буданша гап занад кани ҳамин зинда ҳаст ё ки нест ҳаминша ман фаҳмидан мехоҳам хоҳишмандам ки ба ман ҳамин кам таракам боша кӯмаки худро дариқ надоранд ақаллан як сомониам боша ёрдам кунанд ки ман ҳамин зимистонро бо фарзандам Билолҷон гузаронам хонаи ман ҳамин қисар хунук аст ки дар зимистон дар ин ҷо ҳам хунук аст намедонам чӣ хеле зиндагӣ мекунам илтимос ба ман кӯмак кунед ба ман ёрдам кунед кӯмаки худро дариқ надоред Билолҷон ту чанд сола шудӣ? 10 сола. дар мактабу баҳои аъло мехонӣ? ҳо. ту падаратро мешиносӣ? боре дидагӣ? Не. номи падарата медонӣ? Тоҷиддин. агар падарат ба Тоҷикистон баргардаду Билолҷон ман падарат ҳастам биё ба наздам чӣ мегӯӣ? Ман намерам пешаш. чаро? барое ки он маро нигоҳ накард фақат модари ман маро калон кард. агар падаратро айни ҳол тамошо карда истода бошад чӣ мегӯӣ? мегӯям ки набиёяд дигар дӯсташ надорам. яъне ту аз падарат нафрат дорӣ? ҳо. ба кадом хотир? 10 сола шудам он маро як бор надид.